Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Акаҷону акаҷону хайрхон, иншолло ки ҳама каса хуб ҳастем. Ман ҳозир дар ғарибӣ қарор дорам, як зани муҳоҷир. Ман ба занг задам ба ако бобоҷон, мегӯяд худованд аз вай розӣ бошад. Телефони маро ҷавоб дод. Аз ӯ ман хоҳиш кардам ки маро ба канали худаш сабт кунад. Ман маҷбур шудам ки ирӯз болои экран бароям. аз ҳисобе ки вазъиятам хуб нест, саломатиам хуб нест, дар ғарибиам. акои хайрхоҳ, кадомете ки шароитотон хуб аст, муҳайё ҳаст, илтимос акои хайрхоҳ дастгирӣ кунед. саломатим хуб нест, коғазои духтурам ҳамаш ҳаста. ако бобоҷон да ман фиристодагӣ. ман лечение кардам дар кор. барои ҳавай ман рӯз маҷбур шудам ки аз шумо хоҳиш кунам. илтимос дастгириам кунед. апаҷоно, илтимос дастгириам кунед. саломатиам хуб нест. ман дар ғарибӣ кор мекунам, аммо кор мекунам, дворники кор мекунам, кӯчада кор мекунам. ва пул вообще ками бада. питани фақат пули питани квартира. шумо бояд хуб донед ки ғарибӣ, вазъияти ғарибӣ чӣ хел шудааст. ман медонам аз ҳисобе ки чаро акои ғариб нагуфтам. аз ҳисобе ки ман медонам ки вазъияти Россия чӣ хел аст. аз ҳамон ҳисоб ман хоҳиш кардам ки акои хайрхоҳ дасти кӯмаки худтон ба ман расонед. илтимос мекунам. ман як зана ки танҳоям дар ғарибӣ. аз ҳисоби бефарзандиам аз шавҳарам ҷудо шудам. ирӯз ғариб шуда омадам ба мақсади хона. ки илтимос ки гузарда наметавонам, ки омадам ба ғарибӣ. вазъиятам хуб нест, саломатиам хуб нест. ҳеҷ чиз аз ҳамон ҳисоб акаҷоно, апаҷоно, аз шумо хоҳиш мекунам як бори дигар кӯмакам кунед. аз чӣ ҳисоб узри зиёд, аз чӣ ҳисоб ман рӯямро пӯшондам? аз ҳисобе ки ман аврат ҳастам. ин фармони Аллоҳ аст. апаҷоно, кадоме ки боварӣ надоред, ин номерои ман, аввалаш номерои тинкофи ман 966 740 78 59. апаҷоно, кадоме ки бовар намекунад, дар номерои ман занг занед. адресомонам метиҳем. биё илтимос пеш бинед, мара вазъияти мара бинед. кадоме ки бовар намекунед, илтимос дастгириам кунед. илтимос мекунам. гапҳои қабеҳ назанед. гапҳое ки ҳақиқат надорад, илтимос назанед. аз шумо хоҳиш мекунам мара дастгирӣ кунед. дар ахир гуфтанӣ ҳастам ки ғарибо куҷое бошед набошед, ако худо нигаҳдортон бошад. куҷое бошед, дар паноҳи Аллоҳ бошед. худованд ҳамато ризо бошад. آمین.